дуруд ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо беҳтарин хабарҳо аз олами варзиш барномаро оғоз мекунем. Рафтем. Александр Соболев, футболбози дастаи Спартаки Москва, дар оғози мавсими Премьер-лигаи Русия аввалин голи дастаашро ба ҳадаф расонид ва онро ба модари марҳумаш, ки 9 рӯз пеш вафот карда буд, бахшид. Аз як партофти ҳамдастааш Соболев бо истеъдоди хориқулода тӯбро вориди дарвозаи ҳариф гардонид ва ба истилоҳ футболкаашро ба дар карду сӯи минбар давид. зери он футболка пироҳани дигар дошт, ки пеши он пироҳан акси модараш нақш ёфта буд. ҳангоми ба дар кардан Соболев барои модараш гирья кард ва ҳамдастаҳош ба сифати ҳамдардӣ голи ӯро якҷо истиқбол гирифтанд. чун дар футбол баровардани футболка маън аст, довари майдон Василий Казарцев ба ӯ корди зард нишон дод, ки ин амали довар интиқоди шадиди истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоиро ба по хезонд. собиқ довари касбӣ дар премьераи Русия Игор Федотов муқобили хулосаи ҳамтояш баромад ва дар саҳифаи твиттераш навишт, ки Казарцев, ту як ҳайвон ҳастӣ, ин одам модарашро аз даст додааст ва ту бар замми он ки бо ӯ бошӣ ва дарди ӯро фаҳми корди зар нишон медиҳӣ. ман медонам, ки ту ин корро барои он кардӣ, ки назди Виктор Кашаи худро ширин созӣ. ба ту барор мехоҳам, навиштааст Игор Федотов. агар ҷониби довар нисбати Соболев ноэҳтиромӣ кард, аммо дар минбар мухлисон ҷониби ӯ буданд, онҳо дар даст овеза ё худ баннер бо чунин навиштаҷот футболбозашонро дилбардорӣ мекарданд. Саня, пурқувват бош, мо бо ту ҳастем. чӣ хеле ки дар боло гуфтем, Александр Соболев рӯзи 1 август модари худро аз даст дода буд ва ин голро ба рӯҳи модараш бахшид. модарҷон, ту бузургӣ, ҳеҷ корди зарду сурх монеи дӯстдоштанӣ ман намешавад. Андреа Пирло, собиқ футболбози дастаи Ювентус, чанд рӯз пеш дар симати сармураббигӣ Мауритсио Сарриро иваз намуд. ин дар ҳол аст, ки пеш аз бозии дастаҳои Ювентус ва Лион дар даври якашниҳои Лигаи Чемпионҳо дар расонаҳои иттилоотӣ дар мавриди ба истеъфо рафтани Сарри дар сурати бохт аз дастаи Лион хабару гузоришҳо нашр мегардид. хулоси калон, дастаи Ювентус дар ин давр аз дастаи Лион шикаст хӯрд ва аз идомаи рақобат дар Лигаи Чемпионҳо маҳрум шуд. месозад, ки ҳамаи гуноҳро ба сари Сарри зад, чунки дар ин бозӣ баръало мушоҳида мешуд, ки Криштиану Роналду зидди дастаи фаронсавӣ ба танҳоӣ мубориза мебарад. ба ин тартиб португалӣ 2 гол ба самар расонид, вале як голи фаронсавиҳо тавонист ба 2 голи Роналду ҷавоби манфӣ диҳад. баъдан шефҳои Турин ба хулосае омаданд, ки аз Мауритсио Сарри ҳар чӣ зудтар халос шаванд, чун ӯ дар масири кулли фаъолияташ дар ин даста аз худ ягон чизи ғайриоддӣ нишон надод. хулоси калони калон, Роналду хурсанд аст, ки банканерҳо маҳз Андреа Пирлоро сармураббии даста қабул карданд. акнун ман аз таҷрибаи Пирло он қадар дар мураббигӣ огаҳӣ надорам, лекин ба назар хеле ҷиддӣ менамояд. дар ин баробар Ҷанлуиҷи Буфон, ки як умр бо Пирло дар дастаи Ювентус ва мунтахаби Италия фаъолият мебурданд, дар саҳифаи иҷтимоияш навиштааст, ки чӣ, ман бояд акнун туро мистер бигӯям. медонед чаро Буфон ин гапро гуфт? чунки Буфон 42 сола аст ва Пирло 41 сола. Пирло дар 41 солагӣ сармураббии яке аз беҳтарин дастаҳои дунёст, вале Буфон ҳоло ҳам бозингар аст. аҷаб дунёст ин дунё. вақте хабари хушеро нисбати як бозингар мефаҳмӣ, лекин баъд аз он боз хабари тамоман муқобил ба қабл мебарояд, ҳайрон мешавӣ. баъди оне ки Роналду хурсанд шуд аз оне ки Пирло сармураббии Ювентус гардид, дарҳол иттилои дигар сари мухлисонро ба қавле гиҷ кард. агенти Роналду Жорже Мендеш аллакай бо шефҳои дастаи парижии ПСЖ дар мавриди гузариши Криро ба ПСЖ дар робита буд ва гуфта мешавад, ки аллакай тарафайн ба мувофиқа расида истоданд. хулас Роналду ба ПСЖ меравад. шумо ба ин бовар доред? ин хабари расмӣ аст, ки аллакай дастаи парижӣ мухлисонро ба он бовар менамояд, ки Роналду имсол дар ПСЖ фаъолият мебарад. гуфтугӯи минбаъдаи тарафайн дар Лиссабон баргузор мешавад. баъд мебинем, ки ин хабар то кадом андоза ҳақиқат дорад. аз ҳама бисёр Роналдуро дар шабакаҳои иҷтимоӣ кӣ тавсиф мекунад? ин суолро ба онҳое, ки футболбозро нақш мешиносанд, пешниҳод кунӣ. дарҳол медонанд, ки
киро бигӯянд? Элма Аверу хаварбузурги Роналду дирӯз баъд аз бохти бянканерҳо бародари худро тавсиф кард ва саҳифаи инстаграми худ навишт ки ту аз ҳама дида меҳнати зиёд кардӣ, бозиҳои туро дида ифтихор мекунам, вале афсӯс ки ту танҳо мубориза мебарӣ ва ту қудрати танҳо ҳама чиро ҳал кардан надорӣ. Ту медонӣ ки футбол то кадом андоза мушкил аст, вале ту бояд озурда набошӣ, чун ту аллакай дар баландтарин қуллаи мурод ҳастӣ ва ту ҳамеша беҳтарин мемонӣ, навиштааст Элма Аверу, хӯҳарбузурги Роналду. дастаҳои Реал Мадрид ва Манчестер Сити яке аз беҳтарин бозиҳоро дар даври якашниҳоии Лигаи Чемпионон нишон доданд. Мухлисони Реал Мадрид фақат як баҳона доранд: Рафаэл Варан. гӯё ки Варан сабабгори бохти мадридиҳо шуда бошад. дар асл ин тавр нест, чунки фақат дар як ҳолат гол мешавад. ҳамон вақте ки аз ҷониби даста ягон иштибоҳ роҳ ёбад ва рақиб иштибоҳро истифода барад. Варан низ иштибоҳ кард ва ҳама он қаҳрамониҳое ки тӯли чандин сол дошт дар як миҷа задан барбод рафт. хулас мухлисон ҳама қаҳрамониҳои ӯро фаромӯш карданд. Варани бечора ба фикри шумо дар ин маврид чӣ гӯяд? ӯ дид ки ҳама зидди ӯ баромаданд, ноилоҷ инро қабул кард ва дар саҳифаи инстаграми худ ин сатрҳоро навишт: мехоҳам ба шумо бигӯям ки ин мағлубияти ман буд. ман бохти дастаро бар дӯши худ мегирам. мо зидди ин даста хуб тайёрӣ дида будем, аммо ҳамааш барбод рафт ва ман намедонам чӣ гуна ин иштибоҳро ҷуброн намоям. наметавонам гуфта ки чаро ин тавр шуд, аммо имшаб шаби ман набудааст, навиштааст Рафаэл Варан. пешниҳоди ман чӣ аст? биёед ҳама якҷо Варанро мебахшем. ин гуна ҳолатҳо дар футбол зиёд мешаванд ку. ба ҳамин тамом, то барномаи дигар, хайр.